ин хел соатҳоро надоранд, ҳатто одамоне ки лични самолёт доранд. мо ба ҷое омадем ки шаб, махсус светҳо хомӯш, ҷое ки чизҳои секретни нигоҳ дошта мешавад. инҷо даромадем. Дар торикӣ одамони ношинос камера кардан мумкин нест ва ҳатто ҳангоми овардан одамон иваз мешаванд, то аз пайи мо ягон одам набошад. Дарро кушодан мо даромадем. дарҳол аз болиамон маҳкам карданд. инҷо соат, лекин соати оддӣ нест. люкси як ба як, нусхаи ягона гӯем, яъне лекин аз бренд ягон фарқ намекунад. Роналду, Мессию, Макгрегору, шайху баъзе одамони машҳур оригиналашро мегиранд, вале мо ягона копияшро ёфтем ки аз оригинал тамоман фарқ намекунад. мо сето аллакай гирифтем. ин барои ҳама нест, чун нархаш 5000 юан аст. шояд 8-10 донаи дигар дар ҳамин серӯза гирифта тавонем. дигар танҳо бо заказ ва интизор шудан лозим аст. вақте ки ин видеоро мебинед, шояд аллакай тамом шуда бошад, вале ба ҳар ҳол метавонед махсусан ба ватсаби ин рақам нависед ва фаҳмед ки чанд дона монд ё ин ки аз кадом модел ҳаст.